дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу аз телевизиони Сафина даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб хоҳад буд. умедворам ки мисли ҳама барномаҳои дигар якҷоя бо аҳли оила, бо наздикон, бо пайвандон шумо ин барномаро тамошо мекунед ва ҳар вақте ки савол пешниҳод мешавад, шумо ҳам якҷоя бо наздиконатон, бо аҳли оила кӯшиш кунед ки ба саволҳо ҷавоб биёбед ва ҷавобҳое ки худатон фикр кардед онро бо ҷавоби дуруст ки баъдтар ровӣ ё меҳмонони барномамо мегӯянд муқоиса кунед ва ҳамин гуна шумо ҳам дониши худро бештар кунед. имрӯз теме ки дар маҳфили мо ширкат дорад истеъдод ном дорад ва мо чӣ андоза доштани ин неъматро дар иштирокчиён баъди барнома мушоҳида хоҳем кард ё дарк хоҳем кард ё хоҳем фаҳмид. имрӯз дар ҳайати тими истеъдод ширкат дорад Сунатулло Қурбонов, Хусрав Ҳусайнӣ, Салоҳиддин Раҳмонов, Искандар Раупов, Мубориз Бутаев ва роҳбари гурӯҳ, капитани команда Довар Ризоев. хуб, бояд гӯям ки шумо умедворам бори аввал шояд дар мавсими навбатӣ иштирок доред, лекин бо қоидаҳои бозӣ ошно ҳастед, шояд ин бозиро тамошо ҳам мекардед. хуб, роҳбари гурӯҳ камакак дар бораи аъзоини гурӯҳ барои мо маълумот биден, киҳо ҳастанд ва мутахассиси кадом соҳа, чӣ хел ба хулосае омадед ки иштирок кунед? дар гурӯҳи мо 6 нафар омӯзгорон қарор доранд. омӯзгорони лисеи 4 барои хонандагони болиқии шаҳри Душанбе ҳастем ва мо бештар барномаи интеллект шоуро аз тариқи телевизиони Сафина бештар тамошо мекунем ва ба хулоса омадем ки як бор дар барнома худамонро санҷем. бинандаи азиз, мо бозиро шурӯъ мекунем. ман қоидаҳои асосии бозиро барои аъзоини ин гурӯҳ хоҳам гуфт. яъне вақте ки саволҳо пешниҳод мешаванд, саволҳо аз ҳар бобанд. шумо саволҳоро бинависед ва вақте ки менависед, ҷавоб ёфтан осонтар мешавад. хуб, 1 дақиқа вақт пешниҳод мешавад, метавонед баланд натарсида баҳс кунед, мунозира кунед ва ҷавоби дуруста пешниҳод кунед. капитани команда дар охир баъди 1 дақиқа вақт гузаштан хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. мо фақат ҷавоби ҳамон як каса қабул мекунем. вақте ки қабул кардем, ҷавобро дигар иваз намекунем. хуб, ва агар пеш аз муҳлат беистифодаи вақт ҷавобро пешниҳод мекунед, шумо 1 дақиқа вақти иловагӣ мегиред. ҳоло 1 дақиқа вақти иловагӣ доред, ба ҳама 1 дақиқаи тақдим мешавад, то онҳо дар ҳоли зарурат метавонанд онро истифода бубаранд. қоидаи асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳотон пурра дуруст бошанд. хуб, агар шумо омода ҳастед, барои шумо муваффақият орзу мекунам. марамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. соли 1990 як гурӯҳ аз нафақагирон аз иёлоти Майами бо мактуб ба президенти Амрико муроҷиат карданд ки нафақаи онҳоро зиёд накунад, чунки он ба вазъи сиҳатии онҳо таъсири бад мерасонад. яъне вақте нафақаи онҳо зиёд шавад, гӯё ки ба вазъи сиҳатиашон таъсири бад мерасидааст. чаро? чӣ сир буд инҷо? барои чӣ онҳо худашон хостанд ки нафақаашонро зиёд накунанд, ки ба саломатии онҳо таъсири бад мерасидааст? чаро чунин хоҳиш карданд? марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. در سال 1990 در اونجا زندگی میکردن یگان نفر. و ما خوش کردیم که مقصد برای چی؟ شاید اونجا نفخرون نبودن. سال 90 شهر گردشگری حوزه اون میامی است. سال دبی اون قدر نیست، در اونهایی که سرطان هستن میامی ممکن نفخر نبود. در اون سال 90 اینجا در اون نبود.
не бай кашфоташ бар вақт кашфоташ бар вақт оне ки мумкин одамон насафат хурд дар онҷо зиндагӣ намекарданд. شاید که درم داره نه خود زندگی هست خانم اسکندر اسکندر کنم як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат кӣ ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? муҳтарам ровӣ ба ин савол Раупов Искандар посух мегардонад. марамат ҷавоби мо чунин аст ки дар соли 1990 шояд дар ин ҷазира ҳаст Майами аслан шояд нафақахӯр набуд. нафақахӯр набуд? ҳо қабул аст ҷавоб қабул аст ва бояд гуфт ки соли 1990 як гурӯҳ нафақагирон аз иёлоти Майами бо мактуб ба президенти он кишвар муроҷиат карданд ки нафақаи онҳоро зиёд накунанд, чунки ин зиёдшавии нафақа ба вазъи саломатии онҳо таъсири бад мерасонад. гап дар бораи он мерафт ки ин гурӯҳи нафақагирон имтиёз доштанд, имтиёзҳои бепул, масалан бепул табобат мегирифтанд ва ҳамон сол ба ҳамин шарт фақат нафақашона зиёд карданд ки ҳамин имтиёз барҳам дода мешавад ва барои ҳамин онҳо худашон навиштанд ки нафақаи моро зиёд накунед то ин имтиёз аз миён наравад ва онҳо ин чиз ба сиҳати онҳо таъсири бад нарасонад. ҳамин буд ҷавоби дуруст. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар замони ҳукмронии Александри ду таҷрибаи қаблӣ барҳам хӯрда даъват ба сафи артиш сар мешавад. он вақт аз 21 сола боло бояд ки ба нуқтаҳои даъват омада остинҳояшонро барзада дастҳои холиро ба комиссия нишон медоданд ва чӣ кор мекарданд? замони Александри ду таҷрибаи қаблӣ барҳам хӯрда даъват ба сафи артиш сар мешавад. аз 21 сола болоҳоро ба артиш мебурданд. онҳо бояд ки ба нуқтаи даъват меомаданд, остинҳои худро бармезаданд, дастони холиро ба комиссия нишон медоданд ва чӣ кор мекарданд? марамат як дақиқа вақт доред, фикр кунед. Александр Dabonish Mahmudov Dabonish Mahmud ҳаст. Александр ду соли 1856 ҷига дастерон ки бале чӣ нишон медодад? тушунаш мумкин ки ягон беморӣ пӯстӣ мумкин даста боша. шояд беморӣ пӯстӣ ҳамин сола буд чӣ аввал пеш мисол дар артиш чӣ монеагӣ пеш кард ки беморӣ зиёд шудагӣ ё ягон номи беморӣ будам ҷадиби алоҳӣ ягон номи беморӣ будам дар артиш албатта шояд ягон номи беморӣ یکی از سبب‌هایی که مثلا اونجا دستانشون رو برمی‌دارن دست خودشون یکی قوه کاری آنها نبود یگان نفر در همون دوره قوه کاری یک نفر همون شخصی که بود که و همون ایله زیاد کمکش می‌کرد. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Салодин Раҳмонов ҷавоб мегардонад. марамат то ба фикри шахсии мо ба хулоса омадем ки ҳамон ҷавон писароне ки синашон ба 21 расиданд, ҳамон аъзои комиссия ки дар он ҷо ҳузур доштанд, шояд аз ҳамон кафи дасташон мефаҳмиданд ки дар ҳақиқатан лоиқи ҳамин хизмат ҳаст нест, коргар буданшон аз кафи дастшон мефаҳмиданд. яъне хел фаҳмидан мумкин аст? шояд он вақт ягон намуд беморӣ буд бале дар пӯсташон аз рӯи мақсад ҳамон намуд беморӣ шояд вақти дастро нишон метан шояд фаҳманд ки он бемор ҳаст ё нест. хуб ин ҷо тариқи истисно ҳар ду ҷавоби шуморо мо қабул мекунем ва мегӯем ки ҳар ду ҷавобтон нодуруст аст. хуб онҳо остиноро бармезаданд, кафи дастошонро нишон медоданд ва билет мегирифтанд. ба хизмат онҳое мерафтанд ки билетҳоро бо рақами бехосият мегирифтанд. дигарон озод буданд ва мерафтанд хона.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дар Канада, дурусташ ин соли 1992 буд, бо сабаби ҷой доштани нишонаҳои табъиз ё дискриминатсия аз он чиз ё аз он озмун даст кашида буданд. ва як гурӯҳ табибони амрикоиам ба қарибӣ ба хулосае омаданд ки ҳамон чиз, яъне ҳамон гуна озмунҳо тарғиби тарзи ҳаёти носолим аст. гап сари чӣ меравад? гап сари кадом озмун меравад? мумкин муҳтарам равия бурги такрор кунед. дар Канада аз соли 1992 бо сабаби ҷой доштани нишонаҳои дискриминатсия ё табъиз аз он чиз даст кашиданд. ба қарибӣ як гурӯҳ аз табибони амрикоиам ба хулосае омаданд ки он чиз тарғиби тарзи ҳаёти носолим аст. гап сари чӣ меравад? ин ҷо ёдрас мешавам ки гап дар бораи як озмун меравад ва шумо баъд як дақиқа гӯед ки чӣ аст он, чӣ озмун аст он. Марҳамат. соли 1992 дар Канада. дар Канада бештар дискриминация нажоти Канада бештар озмун бошад, озмун хаким бошад. نبود نه هیچ چیز نتره در کانادا نبود امریکا و آویش امریکا هست در کانادا در امریکا سالی 1960 الکی مثلا در کانادا میشه ببینی 1992 و یگون نمودی آزمون بوده یکی هم خیلی جدا میکردگی کیورا مثال سیاه پوستا را از سفید پوستا جدا میکردگی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? хусрав ҳусейни ҷомагардон. Марҳамат хусрав. شاید این مشغول شدن با محاربه آمیخته باشن. машғул шудан ба муҳорибаи омехта. بله. ҷавоб қабул аст. вақте гап дар бораи дискриминатсия меравад, дискриминатсия яъне пас задани баъзеҳо ё ҳолате ки баъзеҳоро нисбат ба баъзеҳои дигар афзалият медиҳанд, мегӯянд ино беҳтаранд аз дигарон. ва маҳз ҳамин чиза гуфтанд ки ҳамин нишонаҳои дискриминатсия ва табъиз аст. яъне гуфтанд инсонҳо ҳамааш хушрӯанд, зебоанд ва бояд ин тавр набошад ки озмуни маликаи зебоӣ ташкил шаваду як нафар маликаи зебоӣ маълум шавад. ин ҷо гап дар бораи озмуни маликаи зебоӣ меравад. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин саволро бобоҷон зокиров барои мо фиристодааст. аз рӯи ихтисос духтури ҷарроҳи кӯдакон буда. Толстой ҷое гуфта буда ки тамоми асарҳое ки ба ҳаёти маишӣ бахшида шудаанд, хоҳ роман, хоҳ филм, хоҳ достон ва хоҳ афсона бошанд, ҳодисаҳо бо он инкишоф меёбанд ва ба охир мерасанд, вале дар ҳаёти воқеӣ баръакс аст. ҳамаи воқеаҳо баъди ҳамон сар мешаванд. мантиқан бигӯед ки Толстой чиро дар назар дошт? Толстой гуфта буд ки гуфтааст ки тамоми асарҳое ки ба ҳаёти маишӣ бахшида шуданд, хоҳ роману хоҳ филму достону афсона, ҳодисаҳо бо он инкишоф меёбанд ва ба охир мерасанд. яъне ҳодисаҳо бо он чиз ба охир мерасанд. вале дар ҳаёти воқеӣ баръакс аст. ҳамаи воқеаҳо баъди ҳамон чиз сар мешаванд. шумо гӯед ки Толстой чиро дар назар дошт? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. тақдир инсоният шояд синни суҳбат назар бошад. тақдир мумкин бошад. тақдир инсоният тақдир дар тақдир ҳар гуна ҳол масалан در حیاتی واقع باشد بعد یه همون چیز آغاز میشن. در حیاتی واقع باشد بعد یه همون چیز آغاز میشن. بعد همون چیز چی؟ ба дунё омадан сар мешавад.
ба дунё омадан сарнишона шава инкишоф ёфта бо хел нест ки филмҳо Аҳа, бале. این بین جامعشان Баъд аз ба дунё омадан. бад омадан ҳаёт сарнишона воқеъ дар اگه بعدی که انسان به دنیا میاد یعنی که همون Аз як бор дигар нест ки пурасонда баъд аз ба дунё омадан یک هم اثر خوش می‌زدم دور است. در اصفون در حقیقت ҳаёти маишӣ ташаккул ёфта девом мевонамш дар ҳаёти асли аз таваллуд шудан ба вуҷуд меояд ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? اهل گروه با خلاصه آمدیم که این شاید مقصد باشد мақсад астин. در اثرها یا اینکه مثال فیلم ها رو اگر مثال بیاریم اگر اما فیلم در واقع як ҷавоби бисёр содда астин, беҳад содда аст. Яъне ман гуфтам ки шумо ҳамаи шумо шояд ҳамин чизро таҷриба карда бошед, яъне шумо шояд таҷриба карда бошед ҳамин чизро ва аниқ аксарият таҷриба кардан издивоҷ меша ازدواج ва ӯ гуфтааст дар зиндагии воқеӣ ҳама чӣ баъди он сар мешавад. яъне ки дар афсона агар бо ҳамон чиз тамом шавад, дар зиндагии воқеӣ баръакс аст. чӣ? ҳаёт аз издивоҷ ҳамин ҷавоби пешниҳод кардаи шуморо қабул кунем? جواب این سوال آرزو است орзу ё ки мақсад, орзу, ҳадаф, مقصد بله همگی ҳамаша ҳисоб мекунем. мақсад, орзу, ҳавас, ҳамин се чиз не? ازدواج هم داخل میشد чӣ дохил мешавад? ازدواج не ман нафаҳмидам шумо кадом ҷавоба пешниҳод кардан ҳастед? جواب یکم орзу, мақсад, ҳадаф. хуб, қабул аст ҷавоб. қабул аст. агар шумо ҷавоби дуюмтона пешниҳод мекардед, комилан дуруст буд. ӯ издивоҷ ва тӯйро дар назар дошт ки масалан дар афсонаҳо мегӯяд ки онҳо ба ҳам омадан хушу хурсандона зиндагӣ карданд. аммо зиндагии воқеӣ ҳамин аст ки баъзе мушкилотам баъди издивоҷ сар мешавад дигар. ва ин акнун тазодҳои зиёд дорад зиндагӣ. охирам Толстой ҳамин чиро дар назар доштааст ва ёдрас мешавам ки ин саволе буд ки инҷо як шунавандаи мо барои мо фиристода буд бо номи Бобоҷон Зокиров, табиб буда, табиби ҷарроҳи кӯдакон. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ёдрас мешавем ки ин савол такрор аст. агар шумо барномаи моро тамошо карда бошед, вақте ки ман эҳсос мекунам ки яъне ҳисоб камакак зиёдтар мешавад, яъне кӯшиш мекунам ки саволҳоеро пешниҳод кунем ки бо камакак тағйир медиҳем, саволе ки шояд шумо шунида бошед ва медонед. як вақт дар Рио-де-Жанейро барномаи нави мубориза бо ҷинояткориро амалӣ карданд ва ба як гурӯҳи ихтиёриён дурбин тақсим карда буданд. киҳо буданд он гурӯҳ? киҳозиам онҳо ҳама чиро мебинанд, қариб ҳама чиро медонанд. хуб, ҳамеша ҳамаро таги чашм кардан, назорат мекунанд, шоҳиди бисёр ҳодисаҳо мешаванд, хуб омаду рафти бисёриҳоро мебинанд, гузаштани бисёриҳоро мебинанд, намедонам рафту омади бисёриҳоро мушоҳида мекунанд ва қариб ки ҳама ҳодисаҳоро зери назару зери контрол доранд. як вақт дар Рио-де-Жанейро барномаи нави мубориза бо ҷинояткорӣ амалӣ шуд ва ба ҳамон гурӯҳ чӣ доданд? дурбин тақсим карданд. яъне ҳамон кореро ки онҳо бедурбин ҳам мекарданд, онҳо боз беҳтар ва хубтар анҷом бидиҳанд. шумо гӯед ки ҳамон гурӯҳи ихтиёриён киҳо буданд? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. برزیل бразилия نفرانی که میخواستن که با گروه‌های مثلا پلیس کمک کنن مثلا همون اختیار می‌کنن. волонтёр метавонад волонтёр бошад. волонтёро дар он давро набуд ки як вақт пеш. ин метавонад ки мисол кормандони гумрук сарҳад бошанд, омаду рафти дигоре мекунанд ки назорат мекунанд, ход наход назорат дар дасти онҳо аст. нада омада
мафҳум багирем дуруст мегирам яки як чиз дигар дорад яке чиз дорад вақте ки дурбин бошад дар сарҳад мисалан осмон гуфтан мумкин аст инҷо масъалаи мумкин шуд калма ихтиёрӣ хоҳиши худаш боша волонтёра шахсе аст ки хуб бо хоҳиши худаш ба ҷамъият кӯмак мекунад волонтёру волонтёр барои таблиғи баъзи чизо инженеро волонтёру бо як вариант ки гуфтан дар кӯ вариант волонтёр не як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори гурӯҳ ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ шояд ин гурӯҳ одамон волонтёру бошанд киё волонтёр не мо гуфтем ки ба як гурӯҳи волонтёрҳо ихтиёриён дурбин тақсим карданд. шумо ёбед ки киҳо буданд анами ихтиёриён? маълум аст ки онҳо ихтиёрӣ ин кора мекарданд. онҳо бедурбин ҳам ҳамин кора мекарданд, лекин дар доираи як барномаи мубориза бо ҷинояткорӣ дар Рио де Жанейро ба онҳо дурбин доданд. муҳтарам ровӣ ба ин савол қурбону сунатулло ҷавоб мегардонад. шояд ин гурӯҳи ихтиёрӣ яъне шаҳрвандони ихтиёрии кӯҳансол бошанд, яъне ки онҳое ки баъди нафақа баромаданд масалан бекор буданд, яъне ки шахсони кӯҳансол ҷавоб кӯҳансолон, нафақагирон, нафақохӯрон кампиракони нафақагир ки онҳо медонанд ки омад, ки рафт, бо кадом мошин омад, кай омад. хуб охирам дидед, агар шахс хоҳиш дошта бошад метавонад ки ҳатто саволҳои душворро муайян кунад. ҷавоб комилан дуруст аст. ино воқеан ҳамон кампиракони нафақагир буданд ки онҳо дар пеши биноҳо фақат мешитанд дар кӯчаҳо. бе ин ҳам онҳо ҳама чиро медонистанд, аммо дар доираи ин барнома барошон яктаи дурбин доданд ки бо дуриҳоро ҳам бинанд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. инҷо гап дар бораи як донишманд меравад. Борис Крутиер ин як нависанда, табиб. ӯ як гапи аҷоиб дошт ки аз паша фил сохтан душвор нест. душвор чӣ аст? душвор давоми андешаи ҳамин донишманда шумо ёбед. ӯ нависанда ва табиб буд. ӯ гуфта буд як вақт ки аз паша фил сохтан душвор нест. душвор ҳамон кор аст. чӣ аст душвор? маромад фикр кунед ва инам як ҷавоби бисёр ҷолиб аст. шумо ҳам пашаро пеши рӯ биёред, ҳам филро пеши рӯ биёред ва баъди як дақиқа ҷавоби дурустро ёбед. ҳаст ки аз паша фил сохтан осон мегӯяд, набошад аз сӯза чия гузронда мегӯяд. риштаро не ришта не, як чизи бузурга аз сӯзан гузронда мегӯяд. сурохи сӯзан кӯҳа охи кӯҳа аз сӯзан гузронда. бале охи бай дорад. зарбинасан давомиш аз паша фил сохтан душвор нест. набошад аз сурох сӯзан кӯҳро гузронда. душвор он аст ки душвор аст. аз сурохи сӯзан кофр душвор он аст ки я бо ки рӯшане аз не фаҳмо. душвор он аст ки сӯзан аз сурохи сӯзан кофр кӯфа мебошад ҳамин маъно дошт. чӣ оламро гузронда олам як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ мо ба чунин хулоса омадем ки яъне аз паша фил сохтан душвор нест. душвор он аст ки чӣ гуна месозем. дар интимо аст. душвор он аст ки чӣ хел онро месозем. бале чӣ хел месозем. ҷавоби шуморо қабул мекунем. шумо ҳама чиро ба назар гирифтед? пашаро пеши рӯ оварден, филҳоро пеши рӯ оварден. ин донишманд гуфтааст ки аз паша фил сохтан душвор нест.
душвор он филро сер кардан аст. Душвор он филро сер кардан аст. яъне ки вақте ки шумо як дурӯғи бисёр шохдор гуфтен, ҳамеша бояд он дурӯғро яъне тақвият дода биистен ва дурӯғҳои дигарро бояд бофен ки то дурӯғи сохтаи аввалатон фош нашавад. яъне ба ҳамин маънӣ ба фикрам гуфтааст ки он филро сер кардан душвор аст. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. 20 марти соли 1976 футболбози тими Астон Вилла Крос Никол бо тими Лестер Сити бозӣ карда кори аҷоиб кард ки гумонам то ҳол касе анҷом надодааст. ҳисоб дар он бозӣ 2-2 буд. Никол чӣ кори ғайриоддиро дар он бозӣ анҷом дода буд? ин ҳодиса 20 марти соли 1976 буд. футболбози тими Астон Вилла Крос Никол бо тими Лестер Сити бозӣ мекунад ва як кори аҷиб мекунад дар ин бозӣ ки ба гумонам шояд касе то ҳол анҷом надодааст. ёдрас мешавам ки агар барои шумо ҳисоби бозӣ ҷолиб бошад 2-2 буд, яъне як ранг 2-2. шумо гӯед ки Никол чӣ кори ғайриоддиро дар он бозӣ анҷом дода буд? агар савол фаҳмо аст, марамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. این رخ دادگی بازی برای یک وریانت دویم وریانت با نه ده هم این شدگی است نیکی چند یا که دوی هر دو گله خودش داده باشه همین دوی شد شدگی کن که هر دو خودش در بازی حریف زد هر دو گله در دروازه خودش شد همه گله خودش دیگه اگر میشد خیلی میشد معلومات زیاد میشد درباره این وریانت خوب نیست. احتمالیت هر نیم گله خودش باشه نه؟ از وقتی سودم بریم از وقتی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб мегӯяд? муҳтарам роӣ ба ин савол хусрав ҳусейнӣ посух мегӯяд. خب شاید بازیگری آستون ویلا کراسنیکوف 4 گل در این بازی خودش زد، 2 گل به دروازه حریف، 2 گل دیگر با اشتباه به دروازه خود. хуб, қабул аст ин ҷавоб. ҷавоб қабул аст. ва бояд гӯям ки ин ҷавоб комилан дуруст аст. кори аҷоибаш ин буд ки 2 гол ба дарвозаи ҳариф зада буд ва 2 гол ба дарвозаи худашон. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки полиси роҳ дар фаронса мошини боркаши испаниро нигоҳ медорад. нишондоди тахографи онро гирифта ронандаро ҷарима мекунад. ҳама гап сари 15-20 дақиқа буд. ронандаро барои чӣ ҷарима карда буданд? ҳама гап сари дақиқаҳо мерафт. 15-20 дақиқа. ронандаро барои чӣ ҷарима мекарданд дар ҳоле ки ӯ қоидаи ҳаракат дар роҳро вайрон накарда буд? полиси роҳ дар фаронса мошини боркаши испаниро нигоҳ медорад. нишондоди тахографи онро гирифта ронандаро ҷарима мекунад. ҳама гап сари 15-20 дақиқа мерафт. шумо гӯед ки ронандаро барои чӣ ҷарима карда буданд дар ҳоле ки ӯ ягон қоидаи ҳаракат дар роҳро риоя вайрон накарда буд. дурусттараш
марҳамат, агар савол фаҳмо аст 1 дақиқа вақт барои фикр кардан доред. марҳамат. тамоми давлатҳо аз рӯи соат Франсия, Испания 15-20 дақиқа дер карда буд. Дер карда буд. 15-20 дақиқа дер карда буд. мошини моркаш ё инки мошини моркаш ишора кардам, шояд мошини моркаш ҳамон лаҳза шояд дошти баъди 15-20 аз роҳи асосӣ ба ҳамун 15-20 дақиқа доштамро ҷарима карда буд. тоғри гамисоки мошини моркаш шояд ки нозир ба итоат намекунад, баъди 15-20 дақиқа нигоҳ медорад. ҳамун 15-20 дақиқа ҳам полис вақта мекард. وقتی که شاید که 15-20 دقیقه فاصله دمگیری باشه راه عبور کرده گذشته қоидаи вайрон накарда. не дар давлатҳои масалан аврупо ин ҳамаст. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ ба ин савол бутаев мубориз посух мегардонад. марҳамат. варианти мо ҳамин аст ки ба макони муайяншуда 15-20 дақиқа дер карда бошад ронанда. яъне ки расонидани борро дер карда будӣ. ҳаминтар ҳамира дар назар доред? вақте ки бор расонидани борро дер мекунад, нозири роҳ бояд ӯро ҷарима кунад. муҳтарам ровӣ мо ба чунин хулоса омадем ки он нозири роҳе ки он ронандаро ҷарима баст, шояд ҳангоми гузаштан вақту соатро шояд полис қайд мекард. ин шояд дер гузашт ҳамон вақту соат. шояд вобаста буд ба ҳамон полис ки ҳар як ронандаро ба қайд гирад вақту соатро. фаҳмо. ман шуморо фаҳмидам. қабул аст ҷавоб. ҷавоб қабул аст. ҷавоб қабул аст. ва гап сар ин меравад ки савол ин тар буд ки полиси роҳ дар фаронса як мошини боркаши испаниро нигоҳ медорад, нишондоди тахографи онро гирифта ронандаро ҷарима мекунад. ҳама гап сари 15-20 дақиқа вақт буд. ронандаро барои чӣ ҷарима кардан дар ҳоле ки ӯ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон накарда буд? савол ҳамин тавр пешниҳод шуд ки ҷавоб дар худи ҳамин савол буд. вақте ки ман тахограф гуфтам, шумо фаҳмидед ин чи аст? тахограф як таҷҳизотест ки масалан дар мошин мегузорад, ҳар кас вақте ки ворид мешавад ӯро фаъол мекунад ва мошина ҳай мекунад. ва вақте ки шумо мошин меронед масалан 4 соат, ним соат ё 20 дақиқа бояд дам бигиред, мошинро хомӯш кунед. ва агар шумо мошини боркаша хомӯш накарда бошед ва бетанаффус ҳаракат карда бошед, шуморо чӣ кор мекунанд? ҷарима мекунанд. дар кишварҳои дигар ҳамин чиз ҳаст ва нишондоди тахограф барои ана ҳамин даркор аст. яъне ӯ ҳар 4 соат ё намедонам 5 соат ё чанд соате ки ҳаракат мекард, баъди он бояд дам мегирифт ва барои дамгирӣ мошина шумо хомӯш мекунед ва ана ҳамин хомӯш кардан ҳама чиз дар тахограф сабт мешавад. вақте ки нозир мебинад ки шумо беист мошин ронда истодаен, ин мумкин нест. шуморо метавонад хоб бубарад, шумо метавонад масъулиятии кортон кам шавад, шумо метавонед ба садама дучор шавед. барои ҳамин шуморо албатта ҷарима мекунанд. вале дар маҷмӯъ бигирем гурӯҳи истеъдод бозии хуб нишон додан. саломат бошен устодои азиз, умедворам ки ҷолиб буд ва мақсад ин аст ки мо ҳамзамон барои таблиғи илму донишу китобу хондану машғулиятҳо дарс яъне самгузор бошем ва шумо бе ин ҳам кори бисёр пуршарафа устода муаллими мактаба анҷом медиҳед ки ман самимона изҳори сипос мекунам барои шумо. кори шумо хеле душвор аст ва хеле пуршараф ҳам ҳаст ва инсони комил сохтан, инсоне ки барои ҷомеа манфиат оварад, инсоне ки барои илму дониш талош кунад, ин заҳмати зиёдро талаб мекунад ва шумо ана ҳамин заҳматро шабонарӯзӣ ба дӯш доред ки ман самимона аз номи ҳамаи бинандаҳои азиз ки фикр мекунам бо ман розиянд, барои шумо изҳори сипос мекунам. ёддост мешавам ин тим ном дошт истеъдод. ман Субҳон Ҷалилов будам. барномаи мо ба охир расид. комёбу муваффақ бошед.